ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми дур аз ватан. Дӯстон, як ду рӯз буд ки навор накардам, камтарак мазам гирифт, аз шумо узр мехоҳам. Хулас навор имрӯза ба шумо маъқул мешавад. Бинед, хонаҳои имрӯза дар кадом тарафанд? Аз Душанбе, аз Ваҳдат, Варзоб, Ҳисор, Данғара ва ғайра дар навори ҳамин имрӯза дӯстон. хоҳишмандам, дар ҳамин канал касоне ки нав омаданд, ҳатман як дона дар канал подписатсия кунед. бовар дорам ки як рӯз на як рӯз ба таби дилта хона меояд ҳамин канали Авто ТВ. дӯстон, шумо агар ки хонадорон ёки мошин ёки замин ёки ягон молу маҳсулот техника бошад, агар метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед бардоро барои савдо кардан, яъне ки барои фурӯхтан, барои ҳамкорӣ ҳам метавонед занг бизанед дӯстон. инак мегзарем ба эълони аввал дӯстон. эълони якум чие? квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар Гулбутта. бисёр шахсо медонад кадом тараф дай. иборат аз як ҳуҷра дар дуюм ошёна дӯстон, 38 метри квадратӣ ва 279 000 сомонӣ нархи ҳамин квартира гуфтесанд. метавонед ки шумо дар ҳамин рақамҳо занг бизанед мардоро. 932 0100 ватсап якамон ба ҳамдастӣ марҳамат кунед, занг бизанед. ремонташ аллакай ба худи шумо маълум, ремонти навай. роҳи масҷидӣ знак рӯбарӯи Гулпарвар дӯстон, яъне ки Гулбутта мега як аз роҳи калон 500 метр ва аз бозори Корвон ҳамагӣ 1 километр разница дорад бардоро. амиқа роҳ аст. марҳамат кунед касоне ки харидор ҳастанд. хоҳишмандам харидор набошен, зангшон назанед када. ба эълони дигим мегзарем дӯстон. эълони дигимон чие? як тои дигар квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши Ленинград дӯстон. ҳамин доме ки шумо худтон дидесан айни ҳол и коробка аст. ҳастай нархи 45 метри квадрата ва нархи 41 метри квадрата ин гуна ҳам ҳастай бардоро. хулас 45 метри квадратиш 253 000 ва як тои дигар 41 метри квадратӣ 240 000. аллакай 4 метри квадратӣ 13 000 сомонӣ разница фарқи сай худтон дидесен. хай дӯстон, бо савдо мешавад. рақамо 870 34 46 46 ватсап ва 970 34 46 46. анида ҳам метавонед дар ватсап ҳам дастӣ марҳамат занг бизанед. бино лифт дора. дерезаҳои хона аз роҳи калон мақсад нигоҳ кам места чихе ки худтон дидесед. ҷои ништияк доми 8 ошёнага, хонаҳо худаш бошад дар 7 ошёна. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. як то дигар квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. рӯи хотири комменти шумо бардоро. оли ма маҳз худам рафта камера мекунам, насиб боша, худо розӣ боша бардоро. як хонаи дигар ҳаст, яъне баъри шумо зинда навориш мекунам. ин квартира дар шаҳри Ваҳдат аст. иборат аз ду хона, яъне ки ду дархона ва 48 метри квадратӣ 298 000 сомонӣ. доми 11 ошёнага. хулас худи ҳамин хона бошад дар 8 ошёна. рақамҳо 005 88 60 43 дӯстон, ватсап яка ба ҳамдастӣ. дар пеши магазини қуртобхонаи Олим мега бардоро. аз роҳи калон мақсад мактабам ҳаста, супермаркетҳо назди бозор бензинсаи марказӣ қарор дорад. мақсад як ки хона ҷои хуб дай бардоро. акусша таърифи зиёд карданам шарт нест. хитонша бинед. ба эълони чорум мегзарем. агар дар пеши саг бардоро, дар пеши гирг сага бисёртар таъриф кардем, аммо гирг уҷои шок да мезанад. як то дигар хона ки дар ноҳияи Варзоб қарор дорад, деҳаи Ҳарангон дӯстон, деҳаи Ҳарангон назди ҷамоат. нуқтааш ҷои хуб. ака бинем бардоро. иборат аз ду ҳуҷра, яъне ки ду комната ва 4 сотиқи дигар замин дорад. 200 000 сомонӣ нархи хонара гуфтестааст. рақамҳои 005 44 79 79 ва дасти яка ва плюс 7 и рақамҳои русӣ аст. 910 213 12 83 бошад дӯстон. дар ани ватсап муомила дора. кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона ёш ҳастай. ҳуҷҷатҳо 100% дӯстон. дар масъалаи обу барқ хулас танқисӣ намекашем шумо, аммо ду тарафш маҳкам кардаги ҳамин хонара.
4 طرف محکم نیست، دو طرف هویه، دو طرف دیگهش محکم کایگه. یک بریم بینیم بردارو خونه بد نیسته، الکی با خودش معلوم نوارا حتی زنده کرده پیشکشتون میکنیم نصیب باشه بردارو اکوس جیلنش ما مرامت کنین کسی خریدار است. با ایلونی پنجم میگذاریم. ایلونی پنجم چیه بردارو؟ یک تیگر خانه فروشی در ناحیه دنغره در بولیانی پایان دوستان. بینین وابشه کپیک 8 سوتیق زمین پلوس همه ایبو 3 در خونه با نرخ 160,000 سومانی. کامنت کردن من از این راضی بردارو که اگه خونه چند قی باشد مقصد ارزونتر پیشکش کن که مونه مرحمت 160 میگه 3 کمنا تاگه پلوس 8 سوتیق زمین و 8 سوتیق زمین شده уже нарх навро хатон хит кайге мардро дар биси ҷо. Хуб, рақамо 908 83 23 22. ба хотири нархи ҳамин хонабордоро ҳатман лайкро бизанед. фикри ақидотонро кани бинависед ки ҳамин хона меарзад ё не. Ака худи шумо дидестем мардро хона люкс нест, яъне ки монтажкатур ҳам надоштааст. доштае. хуб, ремонтш бардоро мақсади гап 100% нест. ҳамон не ки дар нуштай назди роҳи калон мактабам ҳаст, мағоза, масҷиду беморхона ҳамаш наздика. мега ҳуҷҷатш бошад фақат қарор дорад, ҳуҷҷати пурра карда медиҳам мега хидем яка хона патолог монтажкадур кардагия бардоро зар уҷада соз надидамаш камера якаму кам дар хира аки хай мегзара бардоро қавқашаба ба дилтон нагирен ки камерати хира мода исуса туғурия. ба илони шашм мегзарем. як тоигар квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар фабрикаи Ленинград, иборат аз 2 ҳуҷра ва дар шашм ошёна 57 метри квадратӣ, лекин коробкаи бардоро гуфтамонтон 57 метри квадратӣ 340,000. фикртона нависен хоҳишмандам дар коммент. рақамон +992 757 77 99 11 ватсапека ва ҳам дастӣ марҳамат кунед занг бизанед. ремонташ без ремонт ба ҳисоби коробка я айни ҳол повороти Ленинград сари роҳ хулас дом пашти бушидагиай лифт дора одамо ремонт кардисан хум шебен баровардагиай хум шебенш баровардагиай ака мегири ба хидат камтар дигар аз худ дора. ака бинен элони ҳафтма чияй? элони ҳафтум боз як тоигар квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, инаш бошад дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад дӯстон. чӣ хел ки хитон дидестен, иборат аз 2 ҳуҷра, анаяш бошад 54 метри квадратӣ. хиди хона дар дуюм ошёна қарор дорад дӯстон. дом 8 ошёна ага хулас бо нархи 300,000 сомонӣ ва муомила карда мешавад боз аз номи канали Авто ТВ. рақамо 903 52 77 22 дӯстон. рақамҳои дастӣ ва 007 боз 07 49 72 анаида ватсап. дӯстон, тамоми шарт шароити зиндагиро ҳастай. мақсад масъалаи ҳуҷҷати гузариш мушкил намешавад. рӯи комменти шумо ҳамин хонаҳо арзонтар мақсад хуб фақат харидор бошен занг бизанед бардоро муомила карда мешавад бо аз номи канали мо марҳамат кунед бардоро. ба элони ҳаштум мегзарем. элони ҳаштумон беҳтарин хона ки дорои 2 сотиқи замин ва 3 ҳуҷраи дигар дорад. хонаро акай састаян шахтон дидесен чӣ хели ҳолат даст қарор дорад. ана коробкае ки 350,000 аст бардоро бо уда ба камиш 150,000 дигар расход мекунӣ. лучши метавонед ки ҳамин хонаро бихаред. 410,000 агар зуртон бираса маҷбур то намекунам, яъне кардам наметавонам маҷбур. 3 комната 2 сотиқи замин 552 64 1001 ватсап яка ва ам дастие. мошини ремонт кардагай ноҳияи Фирдавсиде маҳаллаи Гулбута 3. маҳаллаи Гулбута 3 дар хона дорад. изер дар гап занем агар хато карда бошам бардоро ин хавқаш аҳамиянатен. ба илон наҳам мегзарем. хуб, боз як хонаи арзонтар ки бинем бардоро абмен мешавад, яъне ки иваз карда мешавад бо ягон автомобил ки хона худаш иборат аз 2 ҳуҷра ва 6 сотиқ замин аст. ремонташ ба ҳисоби коробка дарнаш монтажкадур кардагӣ бардоро
хулас 6 сотиқ дорад 250 та. Ягон тамғаи автомобил ёки электромобил чӣ хеле ки усуш ай худи шумо вобастагӣ дора, ҳамин рақамон 96 44 44 56 та занг бизанем бардоро ба мошин ҳами вазн мекунем мега хай ага мошини 300,000 мети бардор бу 50,000 қарзур меша аки ай хитон вобастагӣ шир меда маравад кен дар ноҳияи Сино дохил мешавад душанбеда. фикр мекунем ки бад нест. ба илмини даҳум мегзарем дӯстон. хуб 15 та хона ягон ҷо нагрезен, фақат лайкора бизанед, нав омагиё меҳмонон мақсад подписатсия кунед дар канал. дар кадом нуқтае ки бардоро набошад метавонед ки шумо да муроҷиат кунед. дар аввали навор ва дар охир гапома заагим барои реклама кардан ҳатман муроҷиат кунед бардоро. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад. иборат аз 2 ҳуҷра 3 сотиқи замин ва 300,000 сомонӣ боз таргават мекунем, мега яъне муомила мекунем. рақамон 987 32 79 90 баъд бака ва ҳамдастӣ ремонтш бошад аллака ба шумо маълум. хона мошине тарафи зардбор дай бардоро заминаш бошад аз 3 сотиқи иборат аст. боқӣ монда маълумотро марҳамат бардоро занг бизанем бипурсен. ба илун 11 мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе аниқтараш аки 112 микрорайон и дар ноҳияи Сино дохил меша бардоро чихе хитон дистем бардоро деҳаи Ҳуснобод иборат аз 3 ҳуҷра ва 2 сотиқ замин. хона вороди бад нест. ҳамом кухни ҳоҷатхона дар ин масъалаҳо мақсад танқисӣ намекашед шумо кушодаи ки қишру фақат масъалаи маблағша 350,000 сомоние. рақамон 900 01 41 98 ватсап яка ва ҳамдастӣ. фақат занг бизанед харидори ҳаққӣ кухни ҳаммом ҳоҷатхона ёш мушкил намеша мега. хуб бучка ва битони 10 тонна ага рост я вишам хадом нафаҳмидам. ба илун 12 мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Варзоб деҳаи Чорбоғ. ин хона бародаро иборат аз 2 ҳуҷра ва 8 сотиқи дигар замин дорад. бинед хитонака хонаш хонаи заминӣ нарх навои дастрас ду та рақам дора камон 408 93 83 83 ватсап ва 009 81 43 43 айна моша ҳам ватсап ҳам дастӣ. маълумоти пуррара дами рақамҳои охираш 43 43 бардоро занг бизанед бо мегатон дар Варзоб гес мега назди терминали Чорбоғ дӯстон 300 метр мақсад ҳам разница роҳ фарқ мекунад. транспорти 26 27 мерава бардоро лаби дарё иборат аз 2 ҳуҷра ҳамагӣ бошад 8 сотиқ замин бо нархи 220,000 сомонӣ. ба илуни 13 мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Ҳисорҷон деҳаи Уртабуз яъне Ганҷреза мегам бардоро баъзиш хуб иборат аз 3 ҳуҷра ва 7 сотиқ замин дорад бо нархи 250,000 сомонӣ. бинен ремонт шака кардагия ҳоз шумо хитон мебинен ака 100% ки бигем тайёр нест ай хона. хонаи ремонт кардагиам дора. рақамон 974 фикр мекунем ки мегафон аст 60 55 60 ватсап яка ва ҳамдастида марамад ака уда занг бизанен харидори ҳаққӣ бардоре ки дар ҳисор ҳастен мехоҳем ки ба ми чӣ хел бигумтон ака бардоро гап занаш ҳалбашитам дӯсто ака каматон шӯхиам дар кора гапо кадом вақт намепеча рости гап ака гапа задан намезанем туғри намегира охи 15 та илон нақл канда хела вақт мегзара неки азри зиёд. хонаи фурӯшӣ бинен ака дӯстон дар Ваҳдат дар раёни Эскигизар ҳам хеле раён дорад. дар раёни Эскигизар дохил мешавад яъне иборат аз 3 комната ва 8 сотиқи замин 330 гуфтесай ба ғишти пухтага чихе ки хитон дидестен дӯстон ғишти пухта хатя дар тезо часпонаги мақсад ҳама ништияк 330,000 рақамон 005 55 69 85. хуб ватсап яка ва ҳамдастӣ аз роҳи мошин бардоро 150 метр фарқ мекуна мактабаш бошад 200 метр дуртаракай ами қароҳ разница дора
байлони 15 мегзарем. 100 бачум 50 метрам бардору қарай дур нест. Да пачка семчка хурда мем уже вақт мегзара. خب خانه فروشی در وحدت دهه نوروزی ده میگن عبارت از 2 حجره و 5 سوتیق زمین بینیختون دوستان. اگر او چم دوره انایی چی اوای 275,000 سومنی نرخ خانه را میگن. رقم 969 23 واتساپ که وام دستی مرامات کنن زنگ بزنین فقط خریدار حقیقی ده در خانه یک کلدور دیگه کخونی همون موجود خانه او به صورت دائمی در شهر وحدت دهه نوروزی ده مرامات دوستان رسیدیم به انجام برنامه. خواهشمندم ویدیو را لایک بانین، حتما در کانال ابونه شید. برای реклама کردن میتونید که مراجعت کنین. با شما تشکر میگم تا همین دم با ما بوده. یعنی نوار مرا تماشا کرده از شما میندار تا نوارهای آینده خداوند یار مددگارتون باشد. پناهتون به خدا شیر بچه‌ها.